ассалому алайкум дӯстони азиз, шумаред ба канали Dom TJ. айни замон дар назди дарвозаи Чортут қарор дорем. дар ин ҷо политехникум мешавад дӯстони азиз ва аз ин тараф ро ба сӯи раҳи нав ва аллакай шоҳроҳи Душанбе ҳисор мешавад. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. деҳаи Чортути поён аз раҳи Калон то хоная 2.5 километр. бисёр бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, аз ин тараф мо омадем. аз дарвозаи Чортут то хоная 2.5 километр мебошад. ба раҳи нав дӯстони азиз наздик аст. ман ҳамин раҳи нав мебошад. ҳавлии фурӯши имрӯзаамон иборат аз 3 сотиқ замин, бинои дуошонага ва 6 дар хона мебошад дӯстони азиз. бо барқ ва об таъмин аст. дар ноҳияи Сино дохил аст, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, маҳаллаи Чортути поён, хонаи рақами 670. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, ҳавлӣ дуто бино дорад. бинои асосӣ, дар ин бино 6 дар хона дар якум ошуна, 3 хона дар дуюм ошуна, боз 3 хонаи дигар. ва дар ин ҷо бошад боз ошхона, анҷомхона, ҳамом ва ҳоҷатхона. шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ чӣ хеле ки мебинед, бениҳоят таъмири зебо дорад. ва дар ин ҷо дуюм ҳуҷра. дар наздикии хона мактаб, масҷид, мағоза ва дигар чизҳои даркорӣ ҳаст. дӯстони гиромӣ, ин дари сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. таъмир дорад, омада аз пешӣ мебинед. ва дар ин ҷо дӯстони азиз ошхона. дар ин ҷо як анҷомхонаи калон дӯстони гиромӣ аз ман ҳамин ҷо сар шуда то охира меравад. ҳамон ва ин ҳоҷатхона. фишори об баланд аст. ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидем, якум ошона таъмир дорад. бино аз ду ошона иборат аст. дуюм ошонаш проекташ ҳамин гуна мебошад, яъне дар якум ошона 3 ҳуҷра, дар дуюм ошона ҳам 3 ҳуҷраи дигар. ва дуюм ошона бошад дӯстони азиз, бе таъмир аст. шкатурош кардагӣ, ҳамаш кардагӣ дӯстони азиз, фақат ки таъмир надорад. трезош ҳам часпондагӣ дӯстони гиромӣ, бе таъмир аст. якум ошона таъмир дорад, дуюм ошона бе таъмир. дар умум 6 дар хона, бинои дуошонага 3 сотиқ замин фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. 3 сотиқ замин, 6 дар хона, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, 2.5 километр аз дарвозаи Чортут то ҳавлия мебошад. дар наздикиаш мактаб, масҷид, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ ҳастанд, наздик ба раҳи нав. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.